ба ҳама салом. зиндагии ҳар як шахси замони муосир чунин шудааст ки аз технология вобаста аст. Масалан, биёед тасаввур мекунем ки мо як чанд вақт бе смартфон ё ин ки бе айфон ҳастем. ба фикрам ин ҳиссиёт барои ҳамаи мо чунин аст ки мо гӯё ки тамоми ҳаёти худро гум кардаем. Технология чунин пеш рафтааст ки худи ҳозир ҳеҷ кас наметавонад зиндагии худро бе технологияи замони муосир тасаввур кунад. Имрӯз мо суҳбат мекунем дар бораи 7 технологияи наве ки барои осонии зиндагии мову шумо истеҳсол карда шудааст. Рафтем. тамоми мардуми замони асри 21-ро фақат як дард фароҳам аст. Ин ҳамавақт хастагӣ мебошад. Шумо мепурсед барои чӣ хастагӣ? Барои он ки қариб 99% мардуми ҷаҳон 24 соат бо смартфонҳои худ банд ҳастанд ва фақат ба як тараф нигоҳ мекунанд, ба экранҳои смартфонҳои худ. Дар ин ҳолат тез хаста мешаванд. Ғайр аз ин, дар рафти кор бо компютер ё ин ки дигар корҳои ҷисмонӣ мо рафти худро нодуруст интихоб мекунем ки аз ин хотир дучор мешавем бо дарди миён ва дигар дардҳои ҷисмонӣ ки оқибати он қадар хубро надоранд. Вале технологияи The Arch Lifter ин ҳолати хастагиро бартараф мекунад, агар шумо онро дастрас намоед. The Arch Lifter истифодабарии чунин технология шиддати стумура, дарди сар ва миёнро баъд аз рӯзи корӣ сабук мекунад. ҷолибии истифодабарии The Arch Lifter дар он аст ки шумо метавонед бо он дар як рӯз ҳамагӣ 1 дақиқа миёну сар ва стумураи худро машқ диҳед. Истеҳсолкунандагони чунин технология тасмим гирифтанд ки истифодабарии The Arch Lifter бояд ба ҳама дастрас бошад ва умедворанд ки ин технологияро муштариён чӣ дар хона, чӣ дар варзишгоҳ ва ҳатто дар беморхонаҳо истифода хоҳанд бурд. The Arch Lifter бо материали сифати баланд истеҳсол карда шуда, он вазни шуморо бо хубӣ мебардорад ва кафолати 50 солро дорад. нархи чунин технологияи муосир қариби 800 сомонӣ мебошад. Smart Rope. ҳар як варзишгар барои ба ин ё он бозии варзишӣ машғул шудан ҳамавақт баъд аз анҷоми бозӣ мехоҳад ки натиҷаи худро бифаҳмад ки то чӣ дараҷа ӯ варзишгари хуб аст. Технологияи асри 21 ресмони электронии ҷасту хезро пешниҳод кардааст ки ин ресмони электронӣ на танҳо натиҷаи паридани варзишгарро ҳисоб мекунад, балки ба варзишгар ҳангоми паридан аз болои ресмон рақамҳои электронии натиҷаро нишон медиҳад. сирри асосии ин ресмони электронӣ дар он аст ки дар даруни ресмон светодиодҳои хело хурд ҷойгир карда шудааст. Smart Rope ба барномаи смартфонӣ пайваст шуда, ин барномаи смартфонӣ натиҷаи варзишгарро ҳамавақт дар худ нигоҳ медоранд. Истеҳсолкунандагони чунин технология мегӯянд ки рақамҳои натиҷаи паридани варзишгар на танҳо дар ҷои торикӣ, балки дар равшанӣ ҳам хело хуб дида мешаванд. нархи чунин технологияи муосир 650 сомонӣ мебошад. Oyo Gym. Як дараҷаи муайяни одамони замони муосир барои ба варзиш машғул шудан он қадар вақти хулигӣ надоранд ё ин ки умуман ба варзиш машғул шуданӣ нестанд. Сабаби асосии ин кор ё ин ки тамбалии ба толори варзишӣ рафтан мебошад. Oyo Gym технологияи хело тараққӣ карда буда он қадар ҷои бисёрро намегирад ва дар ҳама ҷо ин технологияи варзиширо истифода бурдан барои саломатӣ мумкин аст. Самаранокии Oyo Gym дар он аст ки аз истифодабари он шумо ҳеҷ фарқиятро намебинед ки чӣ ба толори варзишӣ рафтан ё ин ки оддӣ бо Oyo Gym ба варзиш машғул шудан. инженерҳои Oyo Gym ба ҳайрат омаданд ки ин технологияи онҳоро кайҳонавардони НАСО дар кайҳон истифода мебаранд. маҳз кайҳонавардони НАСО исбот карданд ки бо ин технология ба варзиш машғул шудан фоидаовар аст нисбат ба толори варзишӣ рафтан, чунки бо Oyo Gym шумо метавонед тамоми узви баданатонро ба ҳаракат дароред. ғайр аз ин технология бо худ барномаи смартфонии қуллае дорад. технологияи муосири Oyo Gym ки қариб тамоми толори варзиширо иваз мекунад 1884 сомонӣ мебошад.
баъди боз 2-0 таҳиягарон тасмим гирифтанд ки ин барномаеро ки шумо дар экранҳоятон мебинед мехостанд ки ин барномаи онҳо ба мардум ёрӣ диҳад барои ҳамавақт ба варзиш машғул шудан гузоштани мақсадҳои варзишӣ ва ба мақсадҳои варзишӣ расидан оддӣ гӯем ҳидояти тандурустии хуб бурдан баъди боз 2-0 бо худ пешниҳод мекунад системаи зичро ки вазнинии 3 килоро дорад бо вуҷуди ин баъди боз метавонад иваз кунад якчанд намуди асбобҳои варзиширо сирри асосии баъди боз дар ресмонҳо мебошад ки ин ресмонҳо муқовимат медиҳанд маҳз аз барои онҳо ҳангоми машғул шудан ба варзиш лозим аст ки бояд кӯшиш кунӣ дарозии баъди боз 86 сантиметр мебошад паҳмияш 50 сантиметр аст ин кифоя аст ки барои варзиши ҷисмонии хуб гузаронӣ истеҳсолкунандагон ин девайсро барои ҳама пиру ҷавон тавсия медиҳанд ки нархаш 3324 сомонӣ мебошад X-Bar аксари технологияҳои пешрафта барои машғул шудан ба варзиш чунин ихтироъ карда шудаанд ки шахси серкор вақти холигии худро дар ҷои кори худ бо чунин технология мегузаронад ба чунин шахсон таҳиягарон ҳамавақт кӯшиш мекунанд ки технологияи беҳтаринро барои машғул шудан ба варзиш истеҳсол кунанд X-Bar истисно нест девайс бо оҳани каҷ истеҳсол карда шуда истеҳсолкунандагон гуфтаанд ки ин технологияи варзишӣ маҳз барои одамони серкор мебошад бо X-Bar мумкин аст ки садҳо машқҳои ҷисмониро ба анҷом расонӣ бо X-Bar мумкин аст кидастони худ китфҳои худ пресс ва ҳатто миёни худро машқ диҳӣ дар маҷмӯъ X-Bar бо худ дорад резинҳои сахт ки бо имконияти ин резинҳо мумкин аст ки пойҳои худ ва умуман тамоми ҷисми худро ба ҳаракати ҷисмонӣ боз ҳам вазминтар дарорӣ истеҳсолкунандагон мегӯянд ки яке аз хусусиятҳои X-Bar ин нархи он мебошад ки 1224 сомониро ташкил медиҳад ки бисёриҳо имконияти ба худ харидани онро доранд дӯстон инҳо буданд ихтироъотҳои варзишӣ ки ман боварӣ дорам аз дастрас кардани онҳо шумо нигоҳи худро нисбат ба варзиш дигаргун мекунед ва агар шумо ин девайсҳоро дастрас карда наметавонед ин маънои онро надорад ки шумо бояд ба варзиш машғул нашавед ҳама вақт ба варзиш машғул шавед чунки варзиш ин гарави саломатӣ аст ва ман бошад дар ин ҷо бо шумо хайру хушна мекунам фақат мегӯям то дидор